Пари-матч. Официальный партнер Ювентус. Играют они. Побеждаешь ты. میگوی کاورتا دروغ میمونی رود سیاه آخی رنگی وضع این فرار رو سیاهی کدگی نیستم این اگه مجبورت میکنن که یگان گپی گنده شان بود ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали юристиҷей. умедвор ҳастам ки тансиҳат ва хонаобод мебошед ва худованд кунад ки ҳамеша тани ҳар яки мо шумо солим бошад. Тамошобинони азиз, касое ки мехоҳанд мара дастгирӣ кунанд, силкае ки дар комментария закрепит кардагиаст, силкаи сарпарасти мо Пари-матчай. Бидурен регистратсия кунед ва ай тарафи шумо як дастгирии бениҳоят хуб мешавад. аввалин ахбороти мо оиди Федератсияи Россия барои муҳоҷирон имтиҳони нав роҳандозӣ мекунад. вазорати тандурустии Федератсияи Россия низоми имтиҳони ҷадидро барои табибоне ки дар хориҷ таҳсил карданду хоҳиши кор дар кишварро доранд таҳия намудааст, хабар дод Коммерсант. хадамоти федералии назорат дар соҳаи тандурустӣ санади наверо омода карданд ки тартиби имтиҳонсупории табибони муҳоҷирро муайян менамояд. феълан ин ҳуҷҷат барои сабти расмӣ ба вазорати адлияи Русия ирсол карда мешавад. баъди сабт барои баррасии оммавӣ дастрас хоҳад шуд. яъне шахсиятҳое ки мисол мегирем агар дар ҷумҳурии Тоҷикистон дар мединистуд мехонанд, дар соҳаи тиб мехонанд ё ки дар дигар давлатҳо соҳаи тиб мехонанд, мехоҳанд ки дар Федератсияи Россия ба ҳайси табиб кор ва фаъолият кунанд. барои ӯ шахсиятҳо Федератсияи Россия як имтиҳони нав роҳандозӣ кард. бар асоси тартиботи ҷадид табибони хориҷӣ дар муассисаҳои тандурустии Русия танҳо дар ҳолатҳое метавонанд кор кунанд ки санади тасдиқкунандаи тахассусро дошта бошанд. инчунин онҳоро имтиҳони махсусро тибқи тартиботи муқарраркардида бояд супоранд. масъалаи табибони хориҷӣ дар Русия баъди тасмими вазорати меҳнати кишвар барои васеъ кардани феҳристи мутахассисони хориҷие ки бояд ба кишвар ҷалб гарданд матраҳ мешавад. ба ин феҳрист 33 ихтисос илова шуд ки дар ин миён 6 ададашон тиббӣ мебошанд, аз ҷумла ҷарроҳӣ атфол, табиби бемориҳои сироятӣ, қалб ва дигарон. тамошобинони азиз, дар идомаи барнома комментариҳоро мехонем, ба саволотон ҷавоб мегардонем. ба ҳамин хотир то охири навор тамошо кунед. ва диюм ахбороти мо оиди пешниҳоди ҷарима барои рад кардани ваксинагирӣ алайҳи беморӣ дар Федератсияи Россия. ҷарима барои худдорӣ аз ваксинагирӣ дар Русия вируссинос Александр зимни суҳбаташ дар радиои Эхо Москва пешниҳод кардааст. бар асоси нақли қавле ки хабаргузори РИА Новости аз ин суҳбат овардааст, вируссинос муътақид шудааст ҷарима барои фаро гирифтани теъдоди бештари мардум бо ваксина мусоидат мекунад. вируссинос инчунин қайд намуд ва пешниҳод кард ҳар як шахсияте ки аз гирифтани ваксина саркашӣ мекунад ва гирифтани ваксина рад мекунад, бояд ҳар моҳ 5000 рубл пардохт кунад ва ин иқдомро пеш аз ҳама барои онҳое зарур донистааст ки шомили гурӯҳи осебпазиранд. яъне ки дар иҷа гуфтагиай ҳар моҳ ҷарима пулӣ меспора ва гуфтагӣ нестае ки тӯли чӣ қадар моҳ меспоранд. ин чиз ҳамихе пешниҳод шидагиай, айни ҳол қонун муқаррар шидагӣ нест ва қонун ба имзо расидагӣ нестай. мумкин ки дар ояндаҳо шава ҳар як шахсияте ки аз ваксинагирӣ отказ мекунад 5000 рубл штраф збора. магомедов нависондай. саволи мо чунин аст: оиди хизмати ҳарбӣ дар Федератсияи Россия аз ҷониби шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон маълумоти пурра медодед. яъне чиша дар назар дорӣ бародари азиз? махсусан честа будум оиди ҳамун гап занам. чира дар назар дорӣ? ҳамура бинависон як бори дигар. али нависондай. салом алейкум акаҷон, нашод регистратсия гап зан. мара регистратсиям 30 сентябр буд шидагиай. метавонам қонунӣ кунам или нет? бояд вақте ки регистратсият буд мешава барои аз сари нав яъне ки ӯро продлит кунӣ 3 моҳа, албатта ки меравӣ ба ФМС муроҷиат мекунӣ ва продлитиш мекунӣ. нафароне ки аз дарди сутунмуҳра ва дарди буғунҳо ё бемориҳои занона ва мардона ё бемориҳои ҷигар азият мекашанд, пас ба доктор Анвар муроҷиат намоед. доктор Анвар дар Федератсияи Россия шаҳри Екатеринбург кор ва фаъолият мекунад. табобат бо доруҳои гиёҳӣ арзон ва дастрас мебошад. ба рақамҳои рӯи экран ё ба инстаграми доктор муроҷиат кунед.
ғолиб нависондай: та ба худо безорай ҷон кадӣ, ҳамаи видеоот коверош дигай, медрои афсона нақл дорӣ, як рӯз аэропорт уй мешава, як рӯз маҳкам, амура барои просмотр касе бинавис, пра Узбекистон маҳкам мешава. Ба ҳами хеле шайтонӣ рӯз бурдестӣ. Ты дебил бошӣ ва ты беақл бошӣ, агар и проблема ма нестай бародар. Барое ки мисол мегирем, ты мегӯи коверта дурӯғ мемонӣ, руд сиёҳ охӣ. Ма дар ҳами коверам сурати президенти Узбекистона мондагиам. Ты беақл набошӣ, мефаҳмӣ ки дар бораи ҳамӯ гап задистам. Ва видеорам ки дуромадӣ, ма дар бораи ҳамӯ гап задистам. Ма дар ягон видеом ранги баъзе нафарҳо русиёгӣ кардагӣ нестам ва номи видеоро дурӯғ мондагӣ нестам, номи барномарам дурӯғ мондагӣ нестам. Узри зиёд ай касое ки агар ҳамин суханои ман нофоршон кардагӣ боша ва нафорашон бахшиш узр, лекин инагда маҷбурут мекунанд ки ягон гапи гандашон бигӯӣ. Ба ҳамин хотир ма ҳозир ҳамин гапҳоро гуфтам ки ана ҳамӯ беақло бифаҳманд ки мисол марам гапи ганда гуфта метавонам, не ки дар кор нест гапи ганда гуфтан, як каса ганда кардан, падару модари як каса ҳақорат кардан, дашном кардан. Рӯи як хелеш сиёҳ видео мекунам, мега ки ма тоҷикам, очаи ма очаи ҳамаи тоҷикоай, ё ки як дигаш видео мекунам, мега ки очаи ма мақсад очаи тай, очаи ма очаи бародарамай. Падарат наълад охи рӯ сиёҳ то вақте ки тоҷики модар та модари ҳамаи тоҷико медонӣ чӣ ва модари як каси дигар ҳақорат мекунӣ. Ба ҳамин хотир илтимос менависонем, ҳамун қара бидонем ки ҳамун гапи гуфтагии ма тамом. Ва як бори дига бахшиш ай касое ки ҳамин суханои ма нафорида бошашон. Агар ҳазард нависондай: салом алейкум ака, ма якум бораи Москва омадам, патент накардам, регистратсиям буд шид, ман метавонам регистратсия кунам? Патент накарда бошӣ, регистратсият буд шида боша, метавонӣ регистратсия кунӣ ва бояд патент кунӣ. Дар ҳолате ки ту кору фаъолият кардаистай, бе патент мумкин нест, аллакай қонунвайронкунӣ мешава, метавонанд ки туро депортатсият кунанд. Рӯзои наздик мумкин қарори нав буброя рейд сар шава, ё ки рӯзои наздик мумкин қарори нав буброя ва указ продлит шава. Маълум неста ягон чиз. Ба ҳамин хотир тоқа регистратсия мебояд патент ҳар яки ты дошта бошӣ, дар ҳоле ки кору фаъолият мекунӣ. Манучер нависондай: салом алейкум ака, чандин маротиба дар шумо нависаистам. Ака мегуфтен амнистия дар моддаи 117 азобу уқубат қисми 2 банди б амнистия мераса ё не? Илтимос ҷавоб бинавис ё дар ягон видео бугӯ. Чанд бошӣ дар шумо нависаистам ака. Бародари азиз, ма дар як видеом номбар карда будам моддаҳое ки дар амнистия дохил намешаванд. Значит ҳамун видеоро тамошо накардай. Ва ин моддаи гуфтагит мисол агар аз 3/1 ҳиссаша адои ҷазоша карда боша, озод мешава. Агар ки накарда боша, не бародари азиз. Шарифбеков нависондай: илтимос ҳамира ҷавоб бугӯед. Меган яка писароро қонун биромадай ки хизмат мебаранд. Роста як видео. Не бародари азиз, яка писар ба хизмат даъват карда намешава. Эс нависондай: ҳама вақт ма якум коммент мекунам, ҳама вақт сарбаланд бошӣ. ҳазор раҳмати калом бародар, турам зинда бошӣ ки моро тамошо мекунӣ. Али нависондай: нигоҳ кун акаи Сорбон да 5 соат як комментария шидагӣ нест ака. Бародари азиз, и хеле ки ма комментариҳоро худам медонам қабул мекунам, баъд дар уҷа мебурояу шумо мехонишон. Инагда вақт намешава комментариҳоро қабул карда наметавонам, ба ҳамин хотир таги видео бе комментария холӣ мемонам. Гулов нависондай: дар Инстаграм нависем, ҷавоб наметавонед. Бародар, вақт ёфта ба ҳаматон ҷавоб мегардонем. Як бора морам наметавонем ки мақсад ҳама соати худмона дар як рӯз ба савол ҷавоб бигзаронем ё ки видео кунем бигзаронем. Вақт кишид, ҳатман ба саволҳои ҳама ҷавоб мегардонем. Фарух Пиров нависондай: ассалому алейкум акаи Сорбон, ҳамин саволи мара ҷавоб дед. Дастрочна. Мара 4 мошин Москва даем. 3 моҳа регистратсия доштам, буд шид. Нав регистратсия кардастам, патент карда метавонам? Бале метавонӣ бародар, дар ҳоле ки регистратсия мекунӣ, ФМС бира ва аввал проверка кун ки дар баз задани ҳамун регистратсияита ҳаст ё ки не. Агар ки боша, баъд патента биспор. Агар ки набоша, патента наспор ки суми споридагӣ месӯза ва патент гирифта наметавонӣ. Бародарони азиз, видеоро ҷамъбаст мекунем ба ҳамӣ ва ягон саволи дигар дошта бошед, агар дар комментария саволотона бинависонед. То барномаҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад. RenderForest.com